Бародарои аҳли ислом, ина бинед, охирати мо Худо насиб кардагӣ боша. Ҳамин ҷайш шоир мегӯяд: «Чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан, магар онҳо ки ғам хӯрдан намурданд? Бирав, бар кунҷи қабристон назар кун, бубин, ки мурдагон бо худ чӣ бурданд». Шоир бо мегӯяд, ки Худо гӯяд: «Ай махлуқи нодон, ба дунё додаам неъмат фаровон, бидодам дасту пову чашми бино, дили доно, забони сози гӯё, бифармудам туро ба зикргӯӣ, зи душман эътирозу дӯст ҷӯӣ. Зи зикри мо шудӣ ту рӯю гардон, ба амру нафсу бо фармони шайтон. Ба дунё кардаи моро фаромӯш, манам созам туро инҷо фаромӯш». Бародарои аҳли ислом, ина тамошо кунед. Худованд мега: «Аввал луқматона ҳалол кунед, баъд мара ибодат кунед». Хай, кадоми фаҳмид, фаҳмид, кадом нафаҳмид, Парвардигор қобили ҳидоят боша, ҳидоят куна.